аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Антон Павлович Чехов. Ногуворӣ. ҳикоя. идома. доктор ба хубӣ медонист ки идора ба ҳеҷ ваҷҳ ӯро ба пизишкиёр иваз нахоҳад кард ва ҳатман дар тамоми музофот бепизишкиёриро арҷаҳ мешуморад, то он ки шахсияти мӯътабареро ба мисли доктор Овчинников аз даст диҳад. шояд ба маҳзи дарёфти нома Лев Трофимович аробаи сеаспаро ба азми дидори ӯ маҳмиз мезанаду дар мерасад ва мегӯяд: бузургвор, боз ин чӣ андешаест ки ба сари шумо зада? азизи дил, аз барои худо, дигар ин чӣ ибтикор? чиро, баҳри чӣ, куҷосту? биёред инҷо он қаллобро. аз кор бояд ронд, ҳатман ронд. ин нокас аз фардо бояд дар инҷо набошад. сипас ӯ ҳамроҳи доктор хӯроки чошт мехӯрад. пас аз таом болои ин дивани алвонӣ шикамру боло дароз мекашад. рӯяшро бо рӯзномае пӯшонида хурру пуф мезанад. хобашро ки гирифт чой менӯшад ва докторро ҳамроҳаш ба хона мебарад ва шаббош. ва тамоми ин моҷаро бо он хатм мешавад ки ҳам пизишкиёр дар бемористон мемонаду ҳам доктор ба истеъфо намеравад. аммо доктор чунин фарҷоми корро қотеъ намехост. ӯ мехост ки холаяки пизишкиёр пирӯз ояд ва идора сарфи назар аз хидмати мунсифонаи 8-солаи ӯ бе қилу қолу ҳатто бо камоли майл истеъфояшро бипазирад. ва тасаввур мекард ки чӣ гуна аз бемористоне хоҳад рафт ки ба он ху гирифта буд, чӣ гуна ба рӯзномаи пизишк номае менависад, чӣ гуна дӯстонаш ба унвони ӯ суханҳои дилсӯзонае хоҳанд гуфт. дар роҳ парии обӣ пайдо шуд. ӯ хиромону бо пироҳанаш хишхишкунон назди Тиреза омаду пурсид: григорий Иваныч, шумо худ ба беморон мерасед ё мефармоед ки бидуни шумо? аммо чашмонаш мегуфтанд: ту тундхӯӣ кардӣ, вале ҳоло ором шудӣ ва хиҷолат мекашӣ, аммо ман сафои қалб дорам ва нодида мегирам инро. хуб, ман ҳамин ҳоло, гуфт доктор. ӯ дубора пешдоман пеши бар ва дастпокун зери камар карду озими бемористон шуд. хуб нашуд ки ӯро силӣ задаму фирор кардам, дар роҳ фикр карду. чунон намуд ки гӯё ман хиҷолат кашидам ё ки тарсидам. нақши шогирди мактаберо бозидам. хеле нохуб шуд. ба назараш намуд ки вақте вориди ҳуҷраи беморон шавад, он гоҳ ҳама ба ӯ нигоҳи ногуворе меандозанд ва барои худи ӯ ҳам шармовар аст. аммо чун ворид шуд, беморон баркатҳо оромона мехобиданду аранге ба ӯ таваҷҷӯҳ мекарданд. герасими силдард куллан бепарво менамуд ва гӯё мегуфт ӯ ки туро нописандӣ кард гӯшмоли сабук додиаш. бе ин бобоҷон намешавад. доктор думмали варамидаи ду беморро бишикофт ва баст. он гоҳ ба бахши занона рафт. аз он ҷо чашми хонумеро ҷарроҳӣ кард. тамоми ин муддат парии обӣ по ба по аз дунболи ӯ меомад. ба тарзи дастёриву он гуна вонамуд мекард ки гӯё ҳеҷ воқеае рӯй надода ва авзо ҳама комилан хубу хуш аст. бозрасии ҳуҷраҳо, хатм ва муоинаи беморон шурӯъ шуд. тирезаи қабулгоҳи хурди доктор ба тамом боз буд. кофӣ буд ки канори тиреза бинишинию андаке сар ёзонӣ, то як оршин поинтар аз худ сабзаи навдамидаро бубинӣ. дишаб борони сел буд, бо раъду барқ. аз ин рӯ алафҳо андаке бетароват ва барроқанд. пайраҳае ки дуртар аз тиреза орамидаву ба сӯи дара сар кашидааст, гӯё шустушӯй шуда буд ва зуруфи давоии порашуда ки дар ҳар ҷои ду канори он партофта шуданд, низ поку тоза шуда буданду дар офтоб бозӣ доштанд ва шуои равшани чашм хиракунандае медоданд. дуртар аз пайраҳа, аммо арчаҳои ҷавон, пироҳани фохираи зумурудӣ бар тан, ба ҳам зид шуданд. аз паси онҳо дарахтони тус бо танаи оҳарии чун коғаз сар кашиданд ва дар партави сабзфоми аз шамол ба нармии ларзони дарахтони тус осмони нилгуни бекарона намоён аст. чун аз тиреза менигарӣ, он гоҳ сорҳо ки дар пайраҳа ҷасту хез доранд, минқорҳои бефазли худро ҷониби тиреза мегардонанд ва тасмим мегиранд оё биҳаросанд ё не, ва қотеъ мешаванд ки бояд биҳаросанд. онҳо яке аз паси дигаре бо сару садои шод дақиқан ба докторе ки парвоз кардан наметавонад ришханд занон ба авҷи дарахтони тус мешитобанд.
аз миёни бӯи ғализи ёдофом таровату накати рӯзҳои баҳор ҳис мешавад. гуворост нафас кашидан. Анна Спиридоновна, садо кард доктор. зани ҷавоне ки пироҳани сурх дошт вориди қабулгоҳ шуд ва бар тасвири муқаддас дуо кард. куҷоятон дард мекунад? зан ба таври машкук ба даре ки ворид шуда буд ва ба даричаи ҷониби дорухона нимнигоҳе кард. наздиктари доктор омаду оҳиста гуфт: фарзанд нест. боз кӣ сабти ном накардааст? фарёд зад дар дорухона париёбӣ: биёед барои сабт. ӯ дигар мисли ҷонварон аст. занро муоина карда меандешад доктор: маро ночор кард ки бори нахуст дар зиндагиам пархош кунам. дар умрам ман ҷанг накардам. Анна Спиридоновна рафт. пас аз ӯ пирамарде омад бо бемории мазмум, сипас як зан бо 3 бачаи мубтало бо хориш. бадин тартиб кор авҷ гирифт. пизишкиёр худро нишон намедод. парии обӣ пушти даричаи дорухона бо пироҳанаш хишхишкунону ба садо овардани зуруф шодона ҷик-ҷик мекард. ҳар гоҳи вориди қабулгоҳ мешуд то ба ҷарроҳӣ кӯмак кунад ё нусхаҳои доруро гирад ва ҳамеша қиёфааш он гуна буд ки гӯё ҳама чиз таби дил аст. аз он ки ба пизишкиёр мансилӣ задам хуш асту. садои дояро мешуниду меандешид доктор: охир ӯву пизишкиёр бо ҳамчун сагу гурба муносибат доштанд. ҳоло агар пизишкиёрро ихроҷ кунанд, ҷашне хоҳад дошт. парасторон низ мисле хушҳоланд. чӣ гуна нафратовар астин? дар авҷи пазироии беморон ба назари доктор намуд ки ҳам дояву ҳам парасторон, ҳатто маризон амдан сай мекунанд ки хештанро бепарво нишон диҳанду ибрози хушҳолӣ кунанд. онҳо гӯё дарк мекарданд ки ӯ ҳам шарм медораду ҳам дард мекашад. аммо бар пояи одобу иродат вонамуд мекарданд ки чизе нафаҳмиданд. ва ӯ бо саъи он ки вонамуд кунад хиҷолате надорад, қаҳролуд садо баланд кард: оҳой, шумо он ҷо, дарро бибандед ки шамол меояд. аммо ҳайҳот ки барои ӯ хиҷолатбору гарон буд. пас аз берун омад. дояе ки кайҳо фурсат ёфта сар ба хонаи худ зада ва рӯсарии гулгун бар китф партофта буду папиросе дар бари дандон ва гуле бар мӯйҳои парешонаш зада буд, аз ҳавлӣ куҷое шитоб мекард. эҳтимолан аз пайи кор ё меҳмонӣ. дар остонаи бемористон беморон менишастанд ва сокит дар офтоба гарм мешуданд. сорҳо ҳамоно ғавғо доштанду ба дунболи гамбусакҳо буданд. доктор ба атроф нигарист ва фикр кард ки танҳо ду сиришт, пизишкиёр ва ӯ, дар миёни ин рӯзгори яксону беташвиш мисли ду пардаи харобшудаи пианина зуд пеши чашмҳо намоён шуданду ба ҳеҷ дарде намехӯрданд. шояд ҳоло пизишкиёр дароз кашидааст ки бихобад, аммо аз он андеша ки ӯ муттаҳам ва таҳқир шудаву аз ҷои кор маҳрум гашт, ҳеҷ ғонудан наметавонад. вазъи азиятборе дорад. доктор ки қаблан ҳеҷ гоҳ касеро силӣ назада буд, тасаввур кард ки гӯё ба таври ҳамеша бегуноҳиашро аз даст дод. ӯ акнун пизишкиёрро гунаҳгору хештанро табраъа намекард. фақат ҳайратзада буд. чӣ гуна имкон дошт ки чунин амале рух диҳад? ӯ як инсони дурусткор, ҳеҷ гоҳ ҳатто ҷонвареро наозурдааст. чӣ тавр тавонист ки мушт бардорад? ба хонааш омаду дар ҳуҷраи кориаш болои диван рӯй ба девор дароз кашид ва ба ин андеша рафт: ӯ як нокас аст, барои корҳо музир. дар ин 3 соли кораш ҷони манро ба лаб овард. бо ин вуҷуд аммо рафтори ин гунаи ман ҳеҷ гоҳ қобили қабул ва тавҷеҳ нест. ман аз роҳи истифода аз зур кор гирифтам. ӯ зердасти ман аст, гунаҳкор аст ва бар замин маст. аммо ман сардори ӯ ҳаққам ва ҳушёр. пас ман тавонотарам. дигар ин ки ман ӯро дар баробари мардумоне задам ки маро обрӯманд мешуморанд ва бо ин ривол ба онҳо намунаи зиште нишон додам. докторро ба хӯроки чошт даъват карданд. ӯ чанд қошук тарамшурбо майл кард ва аз сари суфра бархосту боз рӯи диван дароз кашид. акнун чӣ бояд кард? боз андешид ӯ. бояд то ҳадди имкон ӯро қаноатманд мекард. аммо чӣ тариқ? ӯ ҳамчун як фарди кордида дуэлро аҳмақӣ мешуморад ва ё онро намефаҳмад. агар дар ҳамон ҳуҷраи беморон дар ҳузури парасторону маризон аз ӯ пӯзиш талабам, он гоҳ ин узрхоҳӣ танҳо муҷиби ризояти ман хоҳад шуд, на ризояти ӯ. ва ӯ як гӯҷастак аст. ин узри маро ҳамчун тарс мепазирад.
ва аз ман пеши калонҳо шикоят мекунад. бар илова ин маъзаратхоҳии ман пояи инзиботро дар бемористон ба куллӣ ковок мекунад. ва ё ки пуле ба ӯ пешниҳод кунам. На, ин бадахлоқист ки ба ришват мемонад. вале фаразан агар барои ҳалли ин мушкил мустақиман ба сарвари бевоситаамон яъне идораи давлатӣ рӯй оварад, он метавонад ба ман ахтор диҳад ва ё аз кор ихроҷам кунад. аммо чунин нахоҳад кард. ва низ идораро то ҷое дахолат кардан дар корҳои хусусии бемористон муносиб нест, дар ҳоле ки ба ин ҳеҷ ҳаққе ҳам надорад. пас аз 3 соати хӯроки чошт доктор ҳавз рафт. оббозӣ ва ҳамоно меандешид, воқеан дар чунин ҳолатҳо ман чиро ба мисли дигарон рафтор намекунам? ё худ бигзор ба додгоҳ шикоят барад аз болои ман. мусалламан ман гунаҳкорам, худро сафед намекунам ва додгоҳ ҳукми боздошти маро содир мекунад. бадин минвол каси тавҳиндида қонеъ мешавад ва онҳое ки маро мепиндоранд обрӯмандам хоҳанд дид ки ман ноҳақам. ин идея ӯро шодоб кард. хушнуд гашт ва ба андешае рафт ки мавзӯъ ба хушӣ ҳал шуд ва ҳам ҳалли одилонае беш аз ин наметавонад буд. хуб, хеле олӣ, фикр карду ки ба об медаромаду медид ки чӣ гуна галаи моҳичаҳои тиллоранг аз ӯ мераманд. бигзор шикоят барад. ин барои ӯ боз муносиб аст ки робитаи кории мо акнун қатъ шуда ва пас аз ин моҷаро хоҳу нохоҳ яке аз мо набояд дар бемористон бимонад. бегоҳӣ доктор фармуд ки аробаи дучархаро тайёр кунанд то қартабозӣ равад назди саркардаи низомӣ. ҳангоме ки ӯ кӯлоҳу палтояшро пӯшида акнун тамоман омодаи сафар дар мобайни утоқи корияш меистоду дастпӯш ба даст мекард, дари берун садо доду боз шуд ва касе оромона бадаҳлез даромад. кӣ аст? пурсид доктор. манам, бо садои паст посух дод шахси ворид шуда. қалби доктор ногаҳон ба тапиш даромад ва аз шарму аз кадом як тарси мубҳам ба ҷисмаш сардӣ дамид. пизишкиёр Михаил Захарич ки ӯ буд, нарм сулфид ва беҷуръатона вориди утоқ шуд. каме сукут карда оҳиставу гунаҳкорона гуфт: маро бибахшед, Григорий Иванович. доктор дасту по хӯрд ва надонист ки чӣ гӯяд. вай пай бурд ки пизишкиёр назди ӯ худро ҳақир кардану пӯзиш хостан омадааст, на ин ки маҳзи фурӯтании масеҳиёна ва на ба он хотир ки ӯ бо ин тавозуи худ таҳвинкунандаро маҳв созад, балки бо он чашм дошт омада ба рӯям чарм мекашаму узр мепурсам ва худоё бахте маро аз кор намеронанду аз як луқма нон маҳрум намесозанд. оё дар шаъни одамӣ аз ин таҳвиномезтар боз чӣ хоҳад буд? бибахшед, такрор кард пизишкиёр. гӯш кунед, сухан оғозид доктор ки саъй мекард ба ӯ нигоҳ накунад ва ҳанӯз ҳам намедонист ки чӣ бигӯяд. гӯш кунед, ман шуморо таъхир кардам ва бояд муҷозот шавам ё худ шуморо қаноатманд кунам. дуэлро эътироф надоред. зимнан ман худ низ ба дуэл ихлос надорам. ман шуморо таъхир кардам ва шумо метавонед ба додгоҳ шикоят кунед ва ман ҷазо хоҳам дид. аммо набояд мо ду нафар дар ин коргоҳ бимонем. яке аз мо ё ман ё шумо бояд берун равад. худои ман чиҳо мегӯям ба ӯ? ваҳшатзада гашт доктор. чӣ ҳамоқате, чӣ ҳамоқат! хулоси калом даъво кунед, вале мо дигар бо ҳам якҷо кор карда наметавонем. ё ман ё шумо. аз пагоҳ шикоят баред. пизишкиёр ба доктор беилтифотона нигоҳе кард ва дар чашмони торику тираи ӯ нафрати ошкорое шола зад. ӯ докторро ҳамеша як бачаи нотаҷрибакору хурдагир мешуморд, аммо ҳоло ӯро барои ин раъшаву дарҳамбарҳамии гуфтораш нафрат мекард. ва шикоят мебарам, гуфту бо ситезаву хашм. хуб, шикоят кунед. аммо шумо чӣ фикр мекунед? шикоят намекунам? албатта хоҳам кард. шумо ҳуқуқи ҷанҷол кардан надоред. бояд хиҷолат мекашидед. танҳо рӯстоиҳои маст хархаша мекунанд, аммо шумо таҳсил дида. ногаҳон дар қалби доктор тамоми нафраташ ба хуруш омад ва ӯ бо садои ваҳшатноке фарёд зад: гум шавед аз ин ҷо! пизишкиёр бо дили нохоҳам равон шуд, гӯё мехост боз чизе бигӯяд. то таҳлиз рафт ва аз он ҷо бо андешае таваққуф кард ва аз пайи кадом як тасмими қотеона берун рафт. чӣ ҳамоқат аст, чӣ ҳамоқате! ғурғур кард доктор пас аз рафтани ӯ. чӣ аҳмақонаву разилонаанд ин ҳама!
ӯ эҳсос кард ки дар муносибат бо пизишкиёр мисли кӯдакон рафтор кард ва дигар мефаҳмид ки ин ҳама андеша дар боби додгоҳ дур аз ақланд, мушкилеро ҳал намекунанд, онро калофа мекунанд. сомиёни азиз, шумо пораеро аз ҳикояи Антон Павлович Чехов бо номи «Ногуворӣ» шунидед. идомаи ҳикоя дар гуфтори дигар садо медиҳад. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.